ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб подписчикои канали Хонатежа ва каса хубен. Ана имрӯз 4 июни соли 2025 навори хонаҳои фурӯшӣ арзон мешавад. Шумо бошен дар канали Хонатежа дӯстони азиз. Навори Хонатежа тамошо кесен. Хуб, навори беҳтарин шид. Бо диққат тамошо кунен. Хонаҳое ки дар реклама мегузорем, бо диққат бинен, баъд маъқултон бошад дар рақамҳои соҳибмулкҳо занг бизанен, маслиҳат карда бигирен бародари азиз. баъдан барои реклама рақамҳоро мегузорем. Агар шумо низ дорои заминаи, мошинаи, хонаҳаи квартира бошен, агар ягон мол маҳсулоти фурӯшида дошта бошен, дар WhatsApp рӯй кунем, мо реклама карда ранги ҳамон хонаҳое ки навор мекунем фурӯшда гузорем. нафароне ки мисол хонахар ҳастанд, квартирахар ҳастанд, заминхар ҳастанд, навори моро тамошо мекунаву маъқул карда хонаҳоро мехаранд. дӯстон, навор дар лайкотона бимонен, дар канали мо обуна шен. Ман навора сар мекунам дӯстон, бо диққат тамошо кунед дӯстони азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауд ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд бошад, агар омада худшон бортона мегиранд, прямо Туркистон мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон мебарад. бародари азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат, срочно боротона занг дада роҳӣ кунед бародари азиз. дӯстони азиз, якумин хонаи фурӯшӣ имрӯзаи мо. чӣ тавре ки мебинен, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстони азиз, дар ноҳияи Данғара. гирду атроф маҳкам кардагӣ дар деҳаи Қайнама ҳай дӯстон. нафароне ки ҳамин хеле ҷоҳора мисол медонанд, ноҳияи Данғара деҳаи Қайнама будааст. масоҳати заминаш 8 сотих ва 4 дар хона дорад. чӣ тавре мебинен, бо семинблок хона бардоштагӣ. хоб, рақамҳои WhatsApp-шона мегузорем, маълумоти пурраша метавонед дӯстон бигиред. нархи хонара 150 000 сомон гуфтан ҳозирашта. боз савдо мешавад. деҳаи Қайнама пеши амбулаторияда қарор дорад дӯстони азиз. калидор дорад, баня дорад. хуб, баня барушдай мега. плошади хона 13 ба 9 сохтагиай. дар пеши хона заводи калон аст. боз свет дора. об масъалаша ба шиланг мегирен то хонара мисол меёрен дӯстон. ҳамсояҳо об доранд. тирезаҳошам комплектае. як дар дорад. дӯстони азиз, нархи хона 150 000 аз номи канали ютуби Хонатежа занг бизанен. худо хоҳад бо арзонтон мекунад. навор дар лайкҳоро гузорен, каналда обуна шен, навораи моро тамошо кунед. дуюмин хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз. ҳамун шахсиятое ки аз ноҳияи Муъминобод хоҳиши хонахарӣ доштанд, ҳамин хонара ёфтем дӯстон. пешниҳодтон мегардонем, тамошо кунед, маъқултон бошад бигирен дӯстони азиз. хонаи назди ҳавлигӣ чӣ ҳамин ҳолат қарор дорад. сехонага 8 сотих замин дар ноҳияи Муъминобод. ду хонаи калон, якто детский. метавонен кухниш кунен. як ҳаммом дорад. 8 сотих замин дора. об ва свет ҳастай дӯстони азиз. деворо ба лоӣ, девори лоӣ. акадани момент ҳама ба кирпич хона месозанд. ин хона ба лои девор кардагӣ. деҳаи Чимтол, ноҳияи Муъминобод. ҳама ҳуҷҷатҳо дӯстон ҳастай. сатфоиза кардагӣ. нархи хонара 95 000 сомон меган. маълумоти бештар худотон дӯстон бигирен. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ қабул кардем ки дар шаҳри Ҳисор, дар қалъаи Ҳисор будааст. ду хона бо калидораш 4 сотих замин дорад. нарх 180 000 сомонӣ ки боз муомила карда мешавад. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp мегзорем. аз номи канали мо Хонатежа занг метавонед бизанед. арзиши нархи хона 180 000 сомонӣ боз муомила дорад дӯстон азиз. чӣ хеле қайд кардем? масоҳати 4 сотиха, ду хонага ва ба калидораш.
обсвет ҳаст мега. Мактаб, бунгоҳи тиббӣ, аптека, мағоза, масҷид ҳамаш дар назди хона қарор дорад дӯстон мегӯянд. Чӣ хеле ки соҳибмулк қайд кардиянд 180 000 нарх аз номи сомонаи мо хонатеҷа занг бизанед, боз муомила дорам. Бародари гиромӣ, ҳамин канали хонатеҷа ба хотири савдо кардани хона, замин ва квартира кушодагиай. мақсади мо савдогар бо фурӯшанда шиносоӣ пайдо кардан. яке савдогар ва дигари харидор. сабаб аввал худованд, баъд мо мешем иншоалло хонаҳоро хариду фурӯш мекунам. мардуми сарванади тоҷик, ба ҳамин хотир ҳаракат кунен, рафти тамошои навор лайкотона гузорен. навори мо лайкҳоро зиёд гира, навор тоб мерава ва худо хоҳад хонаҳо соҳиби хушона меёванд. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур 2. деҳаи ҳазрати Мавлоно мегана. 4 дар хона, 5 сотиқ замин ва обсвет. ҳуҷҷат дора. нарх 630 000 сомонӣ ки боз муомила карда мешавад. ватсапшон барои маълумоти бештар метавонен занг бизанен, бигирен дӯстон. аз хонатеҷаи навор кардан аз шумо харидорӣ кардем. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстони азиз дуэтажа, чӣ тавре ки мебинен. масоҳати 4 сотиха ва 4 ҳуҷрага дар қитъаи 4-и шаҳри Кӯлоб назди муассиса мега дӯстони азиз, пеши мактабда. қитъаи 4 аст ку дар шаҳри Кӯлоб, қитъаи 3, 4, 5, 6 то қитъаи 6 ҳаст. хулас дӯстон ҳамуҷа дар 4-ум қитъаш қарор дорад, ҷойи ободае, наздикии вокзал дӯстони азиз, вокзали Кӯлоб дӯстони азиз. нархи хона 260 000 сомон савдои соз дора. хона ҳама шароитҳоро дора. нафарое ки аз номи канали мо занг мезанад, боз худо хоҳад арзонтон мекунад. ҳозирашта 260 000 сомонӣ. пеши мактаб, дуэтажа, 4 комната, масоҳати 4 сотиқ замин, ҳавли стяжка кардагӣ. маълумоти пурра занг зада бигирем бародари азиз. мегзарем ба шашумин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ равон кардан дар Санкт Петербург, Московский шоссе дӯстон, 19 километр дур аз Ленинградский област. 13.5 сотиқ замин. нарх 2 миллион рубл. адрес Московский шоссе, 19 километр дур аз Ленинградский област. Гатчинский муниципальный округ мега. коттеҷдии пос, марини дачи. ҳуҷҷатҳо ягон камбудӣ надорад дӯстон. чӣ хеле ки дидестен ҳамин ҳолат савдо мешавад. ӯ шахсиятое ки аз Питер хоҳиши хонакунӣ дорен ё ки заминхар ҳастен, дӯстон худотон боз маълумоти пурраша бигиренда маслиҳат карда бихарен. аз мо навор кардан, аз шумо интихоб карда харидорӣ кардан. медонам вақте ки шумо намехарен, можад як дӯсту бародар дига бигира. уш нагирифт, иш мегира. ҳаракат кунен, якдигарфаҳмӣ, дастгири якдигар хуб аст дӯстон. ҳамин лайкҳои шумо наворои моро топда мебарора. чӣ қадар лайк зиёд шавад, баъдан ҳамон наворои мо дар ҳамон телефонҳои шахсиятое ки вешна хона, замин тамошо мекунад, ба ёда мебарояд дӯстон. ҳаракат карда лайкотона хулас бигзорем бародари азиз.
مگذاریم به هفتمین خانه فروشی دوستان. خانه فروشی نزد حولگی روان کردن در شهر باختر دوستان عزیز. بالنیسای قرابولو هست کو در نزد بالنیسای قرابولو 6 سوتیخه یا 5 در خانه دارد. نرخ ساز نکی نرخ ساز ای سروش نفروشی 5 خانه ادنسکرنی 12 به 12 برای دویم اتاج جای پرتافتگی. خانه تخپس برداره با خشت لای ساختگی. حاضرش به نرخ 380,000 سومان. باز معامله سازم کرده می شود. از نام سامانه ما خانه زنگ داده نصیحت کنیم برادر عزیز. خانه هاتون، زمیناتون، کوارتیره هاتون حرکت کرده دوستان ویدیو نوار کرده روی کنین یا کی صورت های خوشرو بگیرین بعدا ادرس های خانه هاتون پر کرده روان کنید ما رکلام کرده فروش را بگذاریم برادر عزیز. مگذاریم به هشتمین خانه فروشی دوستان. خانه فروشی است که نزد حولگی دارای 2 حجره مساحت 4 سوتیخ زمین. ремонти خانه خوشروحک زندگی کرده می شود. نزد بازار مرکزی ناحیه شهری توز دوستان عزیز. السلام علیکم مردم شهری توز و مردم سربلند تاجیک. خانه فروشی داره میگن خانه پانی تیاره در آمده زندگی را سر میکنین. 2 در خانه داره، بنیه داره، 4 سوتیخ زمین داره. حجت ها همه 100% های پشتی بازار مرکزی. راهش ای طرفی خوب از طرفی چست. کنکریت نو خریدارا زنگ زنه باز معامله ساز کرده می شود. حاضرش 280,000 باز معامله می شود. از نام کانال یوتیوبی خانه زنگ زده دوستان مصیح کنین. از ما نوار کردن دستگیری از شما. نوارا معقول باشد در کامنتر فکراتون نویسنده گذارین. مگذاریم به نهمین خانه فروشی. نفرایی که از شهر دوشنبه خانه نزد حولگی ارزان خواهش کردین پس تماشا کنین. خانه فروشی نزد حولگی دارای 2 سوتیخ زمین 3 حجره جماعتی سرکشتی شهر دوشنبه طرفی جماعتی سرکشتی محله 5 اوچسکه میگه. خانه با تمامی ремонт‌های درجه عالی کردگی. نرخ خانه 370,000 سومان سودای سازم کرده می شود. از نام کانال ما زنگ بزنین دوستان عزیز. چیزی که ما درایی کردن، چیزی که خواهش کردین، چیزی که قبول کردیم یافتیم همش نوارتون کردیم. خوب خوشا به حال نفرایی که مهنت را قدردانی میکنه. چیزی که باشه روی کنین رکلام کرده فروش را بگذاریم. زنده و سربلند باشین. باقی در امان خدا تا نوارای بعد برادر عزیز.